پیشرفت و ترقیات و فتح و نصرت ملت اینا. تاجیک ملت فرهنگی و حمایت مردم و ثبات مهمترین امکانات در 4 فصل سال برای سیر و اقتصادی، سیاحت، صنعتی و کشاورزی و آزمون‌های اجتماعی و جمهوریوی، جمعی. راهنمای جامعه آینده خانه باد امید وطنی تاجیکان محبوب دنیا. ما تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандагони азиз. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро мустақиман манзуратон менамоем. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. бунёди роҳҳо, мактабҳо, беморхонаҳо, иншооти варзишӣ ва манзилҳои истиқоматӣ нишонаи рушди устувор ва ояндаи дурахшони ватан, созандагии рамзи пешрафт ва ифтихори миллӣ. барқ на танҳо манбаи равшанӣ, балки асоси пешрафти саноат, маориф, тандурустӣ ва зиндагии муосир мебошад. қадамҳои устувор дар самти истиқлолияти энергетикӣ, идомаи корҳои фаҳмондадиҳӣ дар кишвар. озмун роҳи рушд, дастгирӣ ва муваффақият, иштироки фаъол, саҳм дар ояндаи дурахшони кишвар, зиёд гардидани теъдоди хоҳишмандон ва таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар дар ин самт. ҳунар мероси ниёгон ва заминаи рушди иқтисод, рушди ҳунармандӣ дар вилояти Суғд. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. моҳи майи имсол ҷумҳурии тоҷикистон конфронси чоруми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028-ро мизбонӣ мекунад. дар доираи ин чорабинӣ ҷомеаи ҷаҳон муҳимтарин паҳлӯҳои мавзӯи обу иқлимиро дар шаҳри душанбе муҳокима мекунанд. инчунин муаррифии захираҳои гидроэнергетикӣ, имкониятҳои истеҳсолӣ, сармоягузорӣ ва таъриху тамаддуни миллат дар назар аст. наврӯзшоҳи азизулло. ҳоло дар саросари дунё аз норасоии оби нӯшокӣ 900 миллион нафар танқисӣ мекашанд. то соли 2050 ин шумора ба 5 миллиард нафар хоҳад расид. ҳамасола ба ҳисоби миёна 12 миллион гектар замин аз кишоварзӣ берун монда ба биёбон табдил меёбад. аз ин омор бармеояд ки ҳоло обу иқлим яке аз мавзӯъҳои маҳварии ҳалталаб дар ҷаҳон ба ҳисоб рафта, ҳолати аслӣ, натиҷаҳо ва ояндабинӣ ҳамин сол дар шаҳри душанбе муҳокима мегардад. аз 25 то 28 майи соли 2026 ҷумҳурии тоҷикистон конфронси чоруми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор 2018-2028-ро мизбонӣ мекунад. дар доираи чорабинӣ иштироки сарони давлатҳо ва ҳукуматҳо, сохторҳои созмони милали муттаҳид, созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ, муассисаҳои молиявию илмӣ ва бахши хусусӣ дар назар аст. дар доираи ин конфронси байналмилалӣ нишастҳои пленарӣ, 9 ҷаласаи ихтисосӣ, инчунин форумҳо, чорабиниҳои канорӣ ва намоишгоҳи байналмилалӣ дар назар аст. имрӯз ҷумҳурии тоҷикистон зери сиёсати роҳбари давлат дар ҷаҳон нуфузи рӯзафзун пайдо мекунад ва дар ҳалли масъалаҳои башарӣ ташаббусу иқдомҳои намунавӣ мегузорад. душанбе ин маркази дипломатияи об, маркази дипломатияи сулҳомез ва марказе гаштааст ки тамоми ҷомеаи ҷаҳонӣ ва тамоми сарони давлатҳоро бо ҳам ҷамъ меоварад ва масъалаҳое ки марбут ба об аст дар шаҳри душанбе баррасӣ мешавад ва ташаббусҳои пешвои миллат метавонад ба ин восита саҳми худро дар ҳалли мушкилоти башарият гузорад. то соли 2050 хушксолӣ метавонад аз 4/3 аҳолии ҷаҳонро фаро гирад. ҳоло тақрибан 2 миллиард аҳолии кураи замин дар биёбонҳои камоб зиндагӣ мекунанд. таҳлили солҳои охир нишон медиҳад ки ҳалли ин масъала муттаҳидӣ ва чораандешӣ бетаъхирро талаб дорад. бештар аз 2 даҳсола аст ки тоҷикистон дар ин самт саҳми намунавӣ мегузорад.
соли 2003 соли оби тоза, солҳои 2005-2015 10-солаи амалиёти об барои ҳаёт, соли 2013 соли ҳамкории байналмилалӣ дар соҳаи об, 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор 2018-2028, соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо, 10-солаи амал барои илмҳои криосфера 2025-2034, ҳифзи пиряхҳо ва криосфера. аз ҷумлаи ташаббусҳои асосии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти обу иқлим ба ҳисоб меравад, ки аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳон бо ҳамовозӣ қабул шудааст. ин аз он шаҳодат медиҳад, ки нақши ҷумҳурии Тоҷикистон зери роҳбарии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳалли мушкилоти башарӣ омӯзанда боқӣ мемонад. тоҷикистон бо мизбонии чорабиниҳои гуногун ва масъалагузорию пешниҳоди роҳҳои ҳал дар беҳбудии ҳаёти башарият пайваста нақшгузор аст. баргузории чорабинии сатҳи баланд дар ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳодат аз он медиҳад, ки имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон зери роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон тавонист дар арсаи байналмилалӣ дар ҳалли мушкилоти соҳаи об ва дар ҳалли мушкилоти самти захираҳои об пешсаф бошад, на ин ки пайрав бошад, балки ташаббускор бошад ва пешсаф бошад ва тамоми ҷомеаи ҷаҳонӣ ҷумҳурии Тоҷикистонро ҳамчун ташаббускор ва ҳамчун муассиси ташаббусҳои масоили об медонанд. ҷиҳати омодагии сатҳи баланд, меҳмоннавозӣ ва муаррифии дастовардҳои замони соҳибистиқлолию маърифати намунавии миллати тоҷик дар конфронси чоруми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор 2018-2028 омодагиҳо оғоз шудааст. ҷомеаи ҷаҳон бо ҳузури роҳбарону намояндагони воломақоми созмонҳои минтақавию байналмилалӣ, давлатҳои дуру наздики олам ва коршиносони масоили обу иқлим муҳимтарин масъалаҳои марбут ба обу иқлимро аз 25 то 28 майи соли 2026 дар шаҳри Душанбе муҳокима, аз иҷрои ӯҳдадориҳои қаблӣ натиҷагирӣ, ҳамоҳангсозию таҳияи вазифаҳои навро мушаххас ва барои таъмини ҳаёти осоиштаи минбаъдаи башарият хулоса қабул мекунад. наврусиҳи азизулло баҳодури истам, Душанбе, ахбор. баргузории озмунҳои ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. илмфуруғи маърифат ва Тоҷикистон ватани азизи ман аз ҷумлаи тадбирҳои муҳиме ба шумор меравад, ки ҳамасола дар онҳо сокинони касбу кори гуногун фаъолона ширкат меварзанд ва бо ин васила сатҳи донишу малакаи хешро боз ҳам баланд мебардоранд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман ба хотири ҳифзи арзишҳои моддиву маънавии миллати тоҷик баргузор гардида, имсол низ дар асоси амри президенти мамлакат аз 1 январи соли 2026 озмуни мазкур миёни намояндагони касбу кори гуногун дар сартосари ҷумҳурӣ роҳандозӣ мегардад. аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳамасола хонандагону донишҷӯён ва намояндагони дигар қишраҳои ҷомеа дар ин озмун иштирок намуда, дар соли сипарӣ гашта 70 нафар аз даври вилоятӣ ба даври ниҳоӣ роҳат ёфтанд, ки аз онҳо 5 нафар сазовори ҷойҳои дуюм ва сеюм гардида, 5 нафари дигар соҳиби ҷойи ифтихорӣ гардиданд. 1 январи соли 2026 амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба баргузор намудани озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар соли 2026 ба имзо расид, ки ин як мужда ва фоли нек барои аҳли ҳунар ва эҷод, ки пайваста талош мекунанд барои муаррифии шоистаи фарҳанги миллӣ хизмати босазоеро ба иҷро биёранд. албатта мо умедворем, ки дар соли 2026 низ ҷавонон ва наврасон бо як нерӯи болида ба озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман фарогир мешаванд ва дар муаррифии шоистаи фарҳанги миллӣ саҳми босазои худро мегузоранд. мазмун ва ғояи асосии суруду оҳанге, ки иштирокчӣ онро иҷро менамоянд, дар асоси низомнома бояд фарогири дастовардҳои замони истиқлоли давлатӣ, тараннуми шахсиятҳои барҷастаи халқи тоҷик, арҷ гузоштан ба анъанаҳои милливу мероси пурғановати ниёгон, табиати зебоманзари Тоҷикистон, баён намудани ҳунарҳои мардумиро дар бар мегирад. итминон меравад, ки теъдоди иштирокчиёни озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон имсол нисбат ба солҳои пештар зиёдтар гардида, дастовардҳои назаррас дар ин самт ба даст оварда мешаванд.
туфайли истиқлолу озодӣ, сулҳу суботи саросарӣ, ҳамбастагиву ваҳдати миллӣ ва тарғиби фарҳангу адабиёт ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бобати илму донишомӯзии насли даврони соҳибистиқлолӣ ва рушди ҳамаҷонибаи фарҳангу санъати миллӣ тамоми шароити лозима ва имкониятҳои фарохро муҳайё кардааст. Вобаста ба ин толи қариб 10 сол аст ки бо мақсади баланд бардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти нерӯи зеҳнӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллию фарҳангӣ, сурат бахшидан ба низоми самарабахши дастгирӣ ва рушди илмҳои риёзӣ дақиқ ва табиӣ, баланд бардоштани самаранокии донишҳои илмӣ, татбиқи технологияҳои инноватсионӣ ва ҳифзу гиромидошти арзишҳои фарҳангӣ озмунҳои ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст, илм фуруғи маърифат ва Тоҷикистон ватани азизи ман ҳамасола бо шукӯҳу шаҳомати хоса ва рӯҳияи баланд баргузор карда мешавад. Тибқи амри навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2026 маблағи умумии ҷоизаҳо ба баргузории озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман 8 миллиону 260 ҳазор сомонӣ, илм фуруғи маърифат 9 миллиону 870 ҳазор сомонӣ ва фуруғи субҳи доноӣ китоб аст 8 миллиону 290 ҳазор сомонӣ муайян гардидааст ки дар маҷмӯъ маблағи ҷоизаҳои се озмуни мазкур нисбат ба соли 2025 2 миллиону 850 ҳазор сомонӣ зиёд мебошад. маҳз дастгирии роҳбари давлат ба ҳисоб меравад ки ҳамасола мукофотпулиҳо низ зиёд гашта истодааст. мо аҳли зиёёни шаҳри Саравшан минбаъд низ ҷиҳати ҷалби мардум ба китобхонӣ ва пайдо кардани чеҳраҳои нави сухандону суханвар тамоми кӯшу ғайрати худро равона месозем. натиҷаи тадбирандешиҳои оқилонаи роҳбари давлат дар самти китобу китобхонӣ ва ихтирокориву навоварӣ буд ки имрӯз дар баробари сокинони дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳри Истаравшан бо пешниҳоди ихтирои ҷадид ва сохтани барномаи компютерӣ дар сатҳи ҷумҳурӣ мақоми шоиста касб намуданд. бо ифтихору сарфарозӣ метавон гуфт ки имрӯз наслҳои ҷавону умедбахши мамлакат зери сиёсати маорифпарваронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба омӯзиши илму дониш машғул гардида на фақат фонди маънавии худро, балки оила ва атрофиёнро низ ғанитар мегардонанд. озмуни ҷумҳуривии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст ба ҳаёти ман ҷигаргуниҳои хеле зиёде бахшид. ҳамроҳи ман аҳли оилаам китобхон шуданд. хоҳарчии хурдсолам аз синни хурдсолиаш ба китобхонӣ шурӯъ кард. хушбахтона ӯ низ дар озмуни ҷумҳуривии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст ширкат варзида истодааст. инчунин падару модарам ҳар замон ба ман китобҳои нав тӯҳфа мекунанд ва онҳо низ ҳамроҳи ман ба китобхонӣ шурӯъ карданд. боиси хушбахтист ки дар соли 2026 маблағи озмун беш аз 1 миллион сомонӣ зиёд гардидааст. ин моро водор месозад ки бештар ба китоб рӯёварем ва ҳарчи бештар китобҳоро хонда ба озмун ширкат варзида сазовори ҷои намоён гардем. баргузории озмунҳои ҷумҳуриявӣ дар самти китобу китобхонӣ, ихтирокорӣ ва таҳкиму густариши фарҳанги миллӣ ҳамчун идомаи мантиқии сиёсати маорифпарварона ва фарҳангсолории пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шумор рафта бори дигар исбот менамояд ки ҷомеаи навини халқи тоҷик дар роҳи илмомӯзӣ, тарғибу ташвиқи китобхонӣ миёни насли наврасу ҷавон, аз бар кардани осори мондагори фарзандони фарзонаи миллат ва таҳкиму густариши фарҳангу санъати миллию ҷаҳонӣ кӯшишу ғайрат менамоянд ва ҳазорон нафар аз қишраҳои гуногуни ҷомеа бо илму дониш ва истеъдоди хеш дар Тоҷикистон ва ҷаҳон музаффар гардида насли шоистаи ватан будани худро нишон медиҳанд. Фирдавс Умарзода, Орзу Маъруфзода, шаҳри Истаравшан, Ахбор. суръати рушди соҳаи саноат дар соли 2025 22% ро ташкил дод. ин нишондиҳандаро пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ирояи паём ба Маҷлиси олӣ иброз доштанд. роҳбари давлат вазорати саноат ва технологияҳои навро вазифадор намуданд ки бо истифода аз тамоми иқтидору имкониятҳо рушди воқеии солонаи соҳа дар давоми 5 соли минбаъда бояд дар сатҳи на кам аз 25% таъмин карда шавад. идомаи мавзӯъ дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор.
ҷалби бештари сармояи дохилию хориҷӣ ҷиҳати таъсис додани корхонаҳо барои коркарди пурраи ашёи хоми ватанӣ, хусусан маъдан, металлҳои ранга ва нодиру қиматбаҳо, маҳсулоти кишоварзӣ ва растаниҳои шифобахш. ин ва дигар масъалаҳои муҳими соҳаи саноатро президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паём мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода, дар самти амалишавии ҳадафҳои муайяншуда масъулони вазорату идораҳои дахлдорро вазифадор намуданд. ҳамзамон дар паёми солонаи роҳбари давлат ба ҳукумати мамлакат супориш дода шуд, ки барномаи нави саноатикунонии босуръати кишвар барои солҳои 2026-2030 ва барномаи рушди истеҳсолу ғанигардонии металлҳои ранга, нодиру қиматбаҳо ва дигар ашёи хоми муҳим қабул ва амалӣ карда шавад. муҳтарам пешвои миллат ин нуқтаро асосан таъкид карданд, ки тамоми нишондиҳандаҳои соҳаи саноат дар ҷумҳурии Тоҷикистон таи 7 соли охир хеле назаррас мебошад ва аз он ҷумла қайд карда шуд, ки танҳо дар ҳамин 7 соли охир дар Тоҷикистон 2600 корхонаҳои нави саноатӣ таъсис дода шудааст. ҳанӯз дар аввали солҳои соҳибистиқлолӣ соли 1991 дар самти коркарди маъдан агар Тоҷикистон ҳамагӣ 3 намуд маҳсулоти маъданӣ истеҳсол мекарда бошад, имрӯз он номгӯ ба 17 адад расидааст, ки ин хеле нишондиҳандаи бузург аст. ҷиҳати коҳиш додани ҳаҷми воридот, таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти истеҳсоли ватанӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ, ки дар паёми президенти мамлакат таъкид гардид, дар вилояти Суғд тадбирҳои муҳим амалӣ шуда, ҳамасола дар заминаи дастгирии ташаббусҳои созандаи соҳибкорон ва иҷрои дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон коргоҳу корхонаҳои нави истеҳсолӣ ба истифода дода мешаванд. طبق معلومات در دوام 11 ماه سال 2025 در ولایت 133 کارخانه نو استحصالی مورد بهره برداری قرار داده شده است. کارگاه و کارخانه‌های نو اساساً در ساحه‌های صنعت سبک، داروسازی، کیمیا، مصالح بیناکاری، معدن و خوراکواری تأسیس داده شده بیشتر از 1000 نفر با جای کار و معاش خوب تامین گردیدند. در کارگاه و کارخانه‌های ولایت سوخت اساساً با استفاده از تکنولوژی نسل نو مال و محصولات استحصال کرده می شود که عوض کننده واردات بوده به صادرات نگرانیده شده است. در کارگاه و کارخانه‌های صنعتی ولایت سوخت زیاده از 250 نمود مال و محصولات استحصال کرده می شود. در ولایت سوخت زیاده از 1300 عدد کارخانه‌های صنعتی فعالیت کرده ایستادند و سهم کارخانه‌های صنعتی ولایت سوخت در مجموع محصولات صنعتی کشور 60% را تشکیل می‌دهد و همه اینها با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان و هدایت‌های سرور دولت و اینچنین جانبداری کردن با گوییم که فعالیت صاحبکاران داخلی و خارجی کشور میباشد و امروز آن اقتدارهایی که در ولایت هستند برای کارکرد کردن و برای محصولات نهایی تبدیل دادن اشیاء خام وطنی خیلی اقتدارهای بزرگ موجود است. در دوام سال روان در نتیجه به کار درآمدن کارگاه و کارخانه‌های نو استحصالی حجم صادرات محصولات صنعتی از ولایت سوخت به خارج مملکت افزایش یافته است. در گروه مال و محصولات صادرات شونده حجم زیاد را لباس‌های مقرری و ورزشی، رسمان پختگی، قالین، معدن، سمنت، رنگ‌های ساختمانی، پروفیل‌های آلومینی و پلاستیکی، ماتریال‌های گوناگون، بازیچه‌های کودکانه، آب‌های رنگی تشنه‌شکن، کنسروی میوه و سبزیجات، میوه خشکی کارکرد و بند و بست شده تشکیل می‌دهد. تأکید کردن به مورد است که حکومت تاجیکستان صنعتی‌کنانی با سرعت مملکت را هدف 4 ملی اعلام نمود و تطبیق عملی این هدف در دوام سالهای اخیر ثابت نمود که امکانیت و اقتدارهای استحصالی زیادند و مرحله به مرحله مورد بهره برداری قرار می‌گیرند. عبدالوهاب عبدالستار، الیاس باباجان، ولایت سوخت، اخبار. در ناحیه وقش نقشه کارهای آبادانی و سازندگی به استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی 110% تامین گردید. با اعلان گردیدن سال 2026 همچون سال وسعت دادن کارهای آبادانی و سازندگی و تقویت و تحکیم خودشناسی و خودآگاهی ملی مرحله نوی رشد در کشور به حساب می رود و ساکنان و صاحبکاران ناحیه نیت دارند که در این تدبیر عمومی جمهوریوی سهم ارزنده داشته باشند. شرح موضوع در تهیه اسماعیل صاحب نظریان.
ҳадафҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ки бевосита ба беҳдошти сатҳу сифати кору рӯзгори сокинон нигаронида шудаанд бо ҳамовозии том дар ҳама гӯшаву канори мамлакат татбиқ гардида дар ин замина марҳила ба марҳила сокинон ба зиндагии босаодату шоиста ноил гардида истодаанд. махсусан дар самти тақвияти раванди корҳои ободониву созандагӣ соли 2026 дар кишвар марҳилаи нав ба ҳисоб меравад, зеро бо ташаббуси навбатии созандаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 2026 соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ эълон гардидааст. ин тадбири натиҷаоварро сокинони ноҳияи Вахш бо ҳавасмандиву масъулиятшиносӣ пазироӣ карда корҳои созандагиро дар ҳама самту соҳаҳо вусъат мебахшанд. бахусус дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ки дар ноҳия таъмиру азнавсозӣ ва бунёди 150 иншооти гуногун таъйинот ба нақша гирифта шуда буд, сари вақт таъмин шуда, иловатан бо дастгирии мақомоти маҳаллӣ ва ҳавасмандии сокинону соҳибкорон 110% иҷро гардид. иншооти бунёдгардидаи ҷашнӣ соҳаҳои маорифу тандурустӣ, саноат, савдову хизматрасонӣ, варзиш ва дигар иншооти таъминкунандаи инфрасохтори маҳаллро дар бар гирифта барои ба талаботи замон ҷавобгӯ гардидани сатҳу сифати кору рӯзгори сокинон мусоидат карда истодаанд. дар ноҳияи мо сохтмони ҳам муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва ҳам муассисаҳои таҳсилоти минҳаи умумӣ ҷараён дорад. дар ҷамоатҳои дурудаст ноҳия тибқи қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бунёди муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ рафта истодааст. сокинону соҳибкорони ноҳияи Вахш бо ҷонибдорӣ аз дастуру ҳидоятҳо ва сиёсати созандаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти азму иродаи қавии ватандориву ватансозӣ назди худ ҳадаф гузоштанд ки корҳои ободониро баҳри рушди устувори меҳан боз ҳам бештар намуда насли наврасу ҷавонро низ дар ҳамин рӯҳия тарбия намоянд. дастур супоришҳои пешшавои муаззами миллат президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ба инобат гирифта дар ҳавли истиқомати худ майдончаи варзишӣ барои насли наврасу ҷавонон сохта ба истифода қарор диҳем. баъди мактаб ё ки баъди корҳои худро ба анҷом расонидан пас бегоҳ вақти бекор шудан шабонгоҳ омадан мақсад бозӣ мекунанд. дар ҳошияи эълон гардидани солҳои 2022-2026 ҳамчун солҳои рушди саноат ва татбиқи ҳадафи стратегии давлат саноатикунонии босуръати кишвар дар ноҳияи Вахш бо дар назардошти шароити мусоид ба бунёди коргоҳу корхонаҳои саноатӣ таваҷҷӯҳи хоса равона гардидааст. мавриди истифода қарор гирифтани корхонаи истеҳсоли хишти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди хишти хатлон бо иқтидори истеҳсолии зиёда аз 80 000 дона дар як шабонарӯз ва таъмини зиёда аз 30 нафар бо кори доимӣ аз зумраи татбиқи чунин ҳадафҳои натиҷабахш дониста мешавад ки он барои таъмини талаботи шаҳру ноҳияҳои минтақаи бохтар бо ин навъи масолеҳи сохтмонӣ мусоидат карда истодааст. тибқи нақшаи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳия 22 адад корхонаву коргоҳи саноатӣ ба нақша гирифта шуда то ба имрӯз 18 адади он мавриди истифода қарор дода шуд. тибқи иттилои масъулин бо дар назардошти вусъати корҳои сохтмонӣ ва бештар гардидани талабот ба масолеҳи сохтмонӣ дар ноҳияи Вахш ба бунёди чунин корхонаҳои истеҳсолӣ таваҷҷӯҳи махсус дода мешавад. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Восток 1 ва Шифри Шарқ аз иқдомҳои дигари соҳибкорони ноҳия дар ин самт мебошад ки дар он 30 сокини маҳаллӣ ба кори доимӣ ҷалб гардида дар як шабонарӯз зиёда аз 1000 дона шифр истеҳсол менамоянд. корхона зиёда аз 30 нафар сокинони ин маҳаллро бо ҷои кор таъмин намудааст ва оянда ният дорем ки ҳамин гуна корхонаҳои истеҳсолиро зиёд намоем. сокинону соҳибкорони ноҳияи Вахш бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ мақсад доранд ки нишондиҳандаҳоро дар ҳама самту соҳаҳо хусусан дар бахшҳои созандагӣ ва истеҳсолот боз ҳам баланд бардошта ҷашни пурифтихори миллат 35-солагии истиқлоли ватанро дар сатҳи баланд ва шоиста таҷлил намоянд.
استقلال دولتی همچون ارزش عالی ملی برای مردم تاجیکستان زمینه اساسی آبادکاری و پیشرفت را فراهم آورده است. با استقبال 35 سالگی این جشن مقدس در ناحیه یاون، کارهای سازندگی با روحیه بلند و وطندوستی و سهم فعالانه ساکنان وسعت دارد. شرح بیشتر در تهیه همکارانمان. با استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه یاون کارهای آبادانی و سازندگی با روحیه بلندی وطندوستی و مسئولیت شناسی ادامه دارند. در همین زمینه در جماعت دهات دهنه ناحیه یاون اقدامهای مهم اجتماعی عملی می‌گردد. در نزد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 17 با تشبث ساکنان محلی و صاحبکاران وطندوست 28 صنفخانه ایلاوگی بنیاد شده ایستاده است. این صنفخانه‌ها برای 640 خواننده در یک بست پیش بینی گردیده قدم استوار در راه بهتر نمودن شرایط تعلیم و تربیت به حساب می رود. ساختمان صنفخانه‌های نو نه تنها مشکل نارسایی جای نشست را حل می نماید، بلکه به فراهم آوردن محیط سالم تعلیمی، بلند برداشتن صفت دانش اندوزی و تشکل نسل صاحب معرفت و خودآگاه مساعدت می کند. همزمان در همین جماعت ساختمان یک چایخانه زمانوی ادامه داشته، آن برای فراهم آوردن شرایط مناسب خدمترسانی و استراحت ساکنان پیش بینی شده است. انشاءات مذکور بر رشد انفراساختار اجتماعی مساعدت نموده به محل سیمای تازه میبخشد. قابل تاکید است که همه این کارهای سازندگی با سهم بی‌واسطه ساکنان و صاحبکاران محلی انجام یافته ایستاده است. محمد رجب عبدالله‌زاده، دولت فیض‌الله، ناحیه یاون، برای برنامه اخبار. جهت به کشور ترانزیتی تبدیل دادن جمهوری تاجیکستان در کشور تطبیق 16 لایحه سرمایه‌گذاری به مبلغ 11.3 میلیارد سومانی ادامه دارد. در این زمینه در ولایت مختار کوهستان بدخشان راه 67 کیلومتری مرغاب قلمه و مسیر 37 کیلومتری خوروغ از نوسازی می‌گردد. گزارش در این خصوص. پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به مجلس عالی کشور فراگیری پهلوهای سیاسی و اقتصادی داخلی و خارجی بوده تمام سمت‌های فعالیت مردم کشور را در بر می‌گیرد. از 116 لایحه سرمایه‌گذاری دولتی در سال 2025 به مبلغ زیاده از 5.4 میلیارد سومانی 236 کیلومتر راههای ماشینگرد و دیگر انشاءات راه و نقلیات مطابق به طلبات بین المللی بنیاد گردیده و استفاده داده شدند. در ولایت مختار کوهستان بدخشان شاهراه ناحیه ونج تا دروازه روشن در مساحت 109 کیلومتر دو نقب ماشینگذار، دالون ضد ترموی دهه برسیم ناحیه شغنان در مساحت 550 متر، پول ماشینگذار در این مسیر در مسافت 82 متر، راه ماشینگذار در مسافت بیش از 3 کیلومتر، اینچنین پول ماشینگذار از بالای دریای غوند در محله سلخوزتکنیکای شهر خوروغ در مساحت 200 متر و راه ماشینگردی به آن در مسافت بیش از 1 کیلومتر پیوست شونده ساخته گردیدند. برای بهتر نمودن وضع راه شاهراه‌های ماشینگرد و با کشور ترانزیتی تبدیل دادن تاجیکستان حالا تطبیق 16 لایحه سرمایه‌گذاری دولتی ادامه دارد. از جمله ضمن پیام سالانه قید گردید که 68 کیلومتر راه مرغاب کلمه و 39 کیلومتر راه خوروغ سمت روشقله از نوسازی خواهند گردید. با آغاز گردیدن کارهای ساختمانی در مسیر خوروغ مرکزی ناحیه رشدقلعه و مرغاب قلمه در رشد اقتصادی ولایت تکان جدی بخشیده جهت رسیدن به هدفهای استراتژی حکومت کشور در سمت رهایی از بنبست کمونیکاسیونی مساعدت نموده بهترین هدیه بهر تجلیل سزاوار از جشن 35مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان محسوب خواهد یافت. حکومت جمهوری تاجیکستان با مقصد پیشگیری از تلفات نیروی برق و استفاده ثمرناک آن یک قطار تدبیرهای مهم را عملی نموده ایستاده است. با همین مقصد کارمندان پروکراتورای شهر و ناحیه‌های کشور با ساکنان و فعالان صحبت و واخوری‌ها برگزار نموده جهت ترغیب و تشویق استفاده عاقلانه و ثمرناک نیروی برق کارهای فهماندهی انجام دادند. گزارش در این خصوص. در ناحیه فردوسی شهر دوشنبه با ابتکار پروکراتورای ناحیه واخوری کارمندان این نهاد با ساکنان محلی برگزار گردید.
мақсад аз баргузории мулоқот баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии аҳолӣ, тарғиби сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ ва шарҳу тавзеъи муқаррароти қонунгузории амалкунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон арзёбӣ мегардад. зимни вохӯрӣ кормандони прокуратура оид ба зарурати истифодаи оқилона ва самараноки нерӯи барқ суханронӣ намуда таъкид намуданд ки риояи меъёрҳои муқарраршуда ба пешгирии талафоти нерӯи барқ, кам гардидани хароҷоти аҳолӣ ва таъмини фаъолияти мунтазами низоми энергетикӣ мусоидат менамояд. инчунин дар ҷараёни мулоқот талаботи қонунҳои соҳавӣ аз ҷумла қоидаҳои истифодаи нерӯи барқ барои аҳолӣ, масъулияти шаҳрвандон дар нигоҳдории таҷҳизоти барқӣ ва роҳҳои пешгирии ҳолатҳои қонунвайронкунӣ шаҳр дода шуданд. кормандони прокуратура ба саволҳои сокинон ҷавоб гуфта, тавсияҳои амалӣ пешниҳод намуданд. дар идомаи силсила чорабиниҳои тарғиботиву фаҳмондадиҳӣ ҷиҳати истифодаи оқилонаи нерӯи барқ дар ноҳияи Тоҷикобод ки аз ҷониби ниҳодҳои дахлдор гузаронида шуд, сокинони ноҳия вазъияти ба амаломадаро шарҳ дода, дар ин ҳолат масъулияти баланди шаҳрвандии худро иҷро намуданд. ҳамзамон мушоҳида гардед ки муассисаҳои таълимиву тандурустӣ ва дигар корхонаҳо барои зимистонгузаронӣ омодагии ҷиддӣ диданд ва ин равандро бо осонӣ сипарӣ менамоянд. این دوره در یک جایگی با پروکراتورای ناحیه نقشه چورابینی داخلدار ترتیب داده شده است. در این سمت کاربری رفته ایستاده است و با عملی گشتن این تدبیرها سطح تلفات در ناحیه توجیک‌آباد کم گشته. کوشش میکنیم که در آینده تامین نمودن برق با اهالی و کارخانه و تشکیلات‌ها و خدمت رسانی را خوب نماییم. сарфаю сариштакорона истифода кардани нерӯи барқ пеш аз ҳама масъулияти баланди шаҳрвандиро ба ҷо овардану ҳам дар татбиқи босамари энергетикии кишвар саҳм гузоштан аст. бо ин мақсад чунин корҳо босам дар саросари кишвар идома доранд ва баҳри иҷрои таъмини ин ҳадаф дар вазъиятҳое ки ба амал меояд ва сабабгори он тағйирёбии иқлим мебошад, аҳолии ҷумҳурӣ омодаанд. ضمن تحلیل و نظارت استفاده ثمرناک نیروی برق از جانب متخصصان ریاست اگنتی نظارت دولتی انرژتیک نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در منطقه سوغد معین کرده شد که در محله 8 شهر اسفره کارگاه تعمیر رنگ و بار نقلیات به گرفتن شرط تکنیکی به اجازه پیوستشوی تمغه‌گذاری بستن شرطنامه با شبکه‌های برقی شهر اسفره حکمت حسینوف نیروی برق را استفاده می‌برد. در دوام یک سال استفاده نیروی برق یگان مراتبه مبلغ پرداخت نکرده است که از این حساب 8507 سامانه تلفات تجارتی به شبکه‌های برقی شهر اسفره رسیده است. در همین محله تعمیرگاه تجهیزات برقی صاحبکار حسن حیدری به گرفتن شرط تکنیکی و شرطنامه تمغه‌گذاری حساب کنک از نیروی برق استفاده می‌برد. در محله 8 شهر اسفره ساختمان دو بینای بلندآشیانه استقامتی و مرکزی سودا در حال انجامیابی بوده. سال 2020 صاحبکار برای استفاده نیروی برق در رفت ساختمان برای 2 سال شرط تکنیکی گرفته است و از گذشتن مهلت شرط تکنیکی 3 سال گذشته باشد هم نیروی برق به اجازت استفاده شده حساب کنه که برقی تمغه گذاری کرده نشده است که نداشتن تمغه احتمالیت دخالت به کار حساب کنک موجود است. راهبر تکنیکی شبکه‌های برقی شهر اسفره حیدر بولتایف در وضع زیاد بودن طلبات به نیروی برق در فصل زمستان برای 2 بینای بلندآشیانه ساختمانش ناتمام ترانسفرماتور توانایی‌اش 400 کW خودسرانه به اجازت ریاست اگنتی در منطقه سوغد با استفاده از وکالت خدمتی نصب نموده است. در شهر اسفره بهر کم کردن تلفات نیروی برق نصب حسابکنک‌های بیلینگی ادامه دارد. اهمیت تدبیر مذکور در آن است که در رفت استفاده قوه برق از دخالت عامل‌های صنعی پیشگیری و حساب برق استفاده شده باید دقیق معین گردد. قبل از نصب حسابکنک برقی به بیلینگ باید ناظران برقی شهر اسفره سند بیکار و قبول به طور کمیسیونی ترتیب دهند. ولی یک نفر ناظر گروه تطبیق لایحه هنگام عوض حسابکنک برقی مشتری رقم 6870 مرکز خدمت رسانی سمرقند خود تمغه‌گذاری را کنده سند را ناپوره ترتیب داده امضای کمیسیون را نگرفته حسابکنک برقی را عوض نموده است که احتمالیت کم نشان دادن استفاده نیروی برق موجود است. در مرکز خدمت رسانی سمرقند در شهر اسفره که به صاحبکار شیرزاد یعقوبوف تعلق دارد بعد نصب حسابکنک بیلینگی حالت غیرعادی مشاهده گردید. قبلا پیش از نصب حسابکنک بیلینگی استفاده نیروی برق در مرکز خدمت رسانی سمرقند موافق با جدول استفاده و پرداخت نیرو در شعبه فروش برق شهر اسفره در یک ماه از 430 450 تا بلندترین نشان داد 1189 کیلووات است. اما بعد عوض حسابکنک ایندیویدوالی
ва ҳисобкунаки билингӣ аз санаи 20 декабр то санаи 31 декабри соли 2025 маркази хизматрасонии Самарқанд давоми 12 рӯз 1939 киловатт нерӯи барқ истифода бурдааст, ки дар муқоиса бо ҳисоби пешина хароҷоти барқ дар 12 рӯз 739 киловатт зиёд аст. дар рафти корҳои назоратӣ муайян гардид, ки маркази хизматрасонӣ дар давоми рӯз 8 соат фаъолият мекунад. баробари истифодаи таҷҳизоти омодасозии таом ва гармии рӯшноӣ, инчунин дар шафати он коргоҳи дару тирезаҳои пластикӣ мавҷуд буда, барқи истифодашудаи 2 коргоҳи ҳамшафат ва воситаи 1 ҳисобкунаки барқӣ сурат гирифта, иқтидори таҷҳизоти истифода мебурда 39 киловатт аст. аз рӯи шартномаи истифодаи нерӯи барқ, ки соҳибкор аз шабакаҳои барқии шаҳри Исфара гирифтааст, дар 1 соат истифодаи 5 киловатт дард шудааст ва мувофиқи меъёр дар як моҳ бояд 1200 киловатт нерӯи барқ истифода намояд. вале дар 12 рӯз аз меъёри шартнома 739 киловатт бештар нерӯи барқ истифода бурдааст. доир ба қоидавайронкунӣ нисбати соҳибмулки маркази хизматрасонии Самарқанд санад тартиб дода шуда, вобаста ба беаҳамиятӣ хунукназарона рафтор намудани сарнозирони шабакаҳои барқии шаҳри Исфара ва кормандони гурӯҳи татбиқи лоиҳа аз тарафи раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Суғд ва роҳбари филиали ҷамъияти саҳомии кушодӣ тақсимоти барқ дар шаҳри Гулистон ҷиҳати чораҷӯӣ мактуби хаттӣ ирсол шудааст. рӯ овардан ба омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ омили муҳими рушди тафаккури техникии ҷомеа ва пешрафти иқтисодиёт дар кишвар буда, ин раванд барои афзоиши истеҳсолот заминаи мусоид мегузорад. бо эълон гардидани солҳои 2020-2040 дар мамлакат 20-солаи омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ, рушди тафаккури техникӣ ва тавсияи ҷаҳонбинии илмии ҷомеа ба хусус насли навраз тақвият меёбад. шарҳи бештар дар таҳияи Қамариддин Ҳусейнзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соҳаи маориф ва илмро яке аз самтҳои стратегии муҳими давлату миллат қарор додааст. бо ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешрои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба хотири боз ҳам беҳтар ба роҳ мондани омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ, инчунин барои тавсияи тафаккури техникии насли навраз солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф эълон карда шуд. ба хотири ҷалби боз ҳам бештари наврасону ҷавонон ба омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ бо ташаббуси пешрои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон озмуни ҷумҳуравии илм фуруғи маърифат ташкил гарда, ҳамасола дар ҷомеа миёни наврасону ҷавонон сабқати зеҳниро ба вуҷуд овардааст. барои ҳавасманд намудани ҷавонон, хонандагон ва дигар қишрҳои ҷомеа ки дар ин озмун метавонанд иштироки фаъолона дошта бошанд, аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон боз як имтиёзҳои хеле хуб сол ба сол муҳайё шуда истодааст. маҳз баргузории чунин озмунҳо буд, ки давоми солҳои охир таваҷҷӯҳи наврасону ҷавонон ба омӯзиши илмҳои муосир беш аз ҳар вақта афзун гардида, комёбии онҳо дар самти ихтирооту навовариҳо дар соҳаи илм ва истеҳсолот бештар гардида истодааст. рушди истеҳсолот ва расидан ба ҳадафҳои муҳими стратегӣ дар мамлакат пеш аз ҳама аз мутахассисони варзида ва дорои донишҳои зарурии соҳавӣ вобастагии амиқ дорад. фароҳамсозии чунин шароиту имконот ва таъмини фазои озоди рақобати эҷодӣ боис мегардад, ки чеҳраҳои нави ихтироъкор ва навовари соҳаи истеҳсолот дар ҷодаи фаъолият афзун гарданд. маҳз ба хотири боз ҳам хубтар ба роҳ мондани омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ, ҷаноби олӣ дар паёми ироанамудаи худ ба маҷлиси олӣ 26 декабри соли 2019 солҳои 2020 ва 2040ро омӯзиши рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф эълон намуданд. ҷаноби олӣ таъкид намуданд, ки дар ин 20 сола омӯзиши донишҳои замонавӣ пурзур карда шавад, насли наврас ва ҷавонон ҳарчи бештар барои хондани китобҳои бадеӣ ва илмӣ ташвиқ карда шавад. инчунин омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ
пурзур карда шавад. ҷавонон низ ҷавобан ба ғамхориҳои рӯзафзуни ҳукумати мамлакат ки баҳри омӯзиши таълимгирандагон тамоми шароитҳои мусоидро фароҳам овардааст кӯшиш ба харҷ дода истоданд ки аз пешравиҳои асри нав ки рушди бо суръати технологияи муосир аст воқиф гашта ҳамқадами замон бошанд ва бо омӯхтани илмҳои замонавӣ дар рушди истеҳсолот ва пешрафти мамлакат ҳиссаи сазовор гузоранд. бо мақсади дар фасли сармо таъмин намудани бозори истеъмолӣ бо маҳсулот ва сабзавоти тарутоза деҳқонони шаҳри Турсунзода майдони гармхонаҳоро зиёд ва ҳаҷми маҳсулотро афзун менамояд. Аз фаъолияти гармхонаҳо дар шаҳр ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар шаҳри Турсунзода ҷиҳати бештар намудани гармхонаҳо таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад ки ин омил барои рушди соҳаи кишоварзӣ ва таъмини бозорҳо бо маҳсулоти тару тоза мусоидат менамояд. тибқи иттилои масъулини раёсати кишоварзии шаҳри Турсунзода имсол майдони умумии гармхонаҳо дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ 77 гектарро ташкил медиҳад ки дар онҳо асосан помидору бодиринг ниҳолони сабзавоти гуногун парвариш меёбанд. дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ 77 гектар гармхона аз он 58 гектар дар хоҷагии деҳқонӣ мавҷуд буда барои таъмини маҳсулотҳои тару тозаи маҳаллӣ аллакай гармхонаҳо барои парвариши ниҳолҳо ва кишти помидор, булғорӣ ва дигар намуди сабзавотҳо аллакай омода дида истодаанд. кишоварзони шаҳри Турсунзода зиёда аз 13450 гектар заминро дар ихтиёр доранд ки аз ин миқдор 8890 гектар обӣ мебошад. дар кишти тирамоҳӣ бошад имсол дар майдони зиёда аз 520 гектар пиёз ва дар боқимондаи заминҳо карам, гулкарам, сабзӣ ва ниҳолони пиёз парвариш меёбанд. имрӯзҳо аҳли заҳмат ва саҳмдорони хоҷагиҳо бо дасту дили гарм меҳнат менамоянд, зеро онҳо сари вақт бо маоши хуб таъмин ҳастанд. аҳли заҳмати хоҷагиҳои кишоварзии шаҳри Турсунзода ҳар як ваҷаб заминро оқилона ва мақсаднок истифода бурда бо ин роҳ ҳаҷми маҳсулоти кишоварзиро афзун ва сабади истеъмолии мардумро ғанӣ мегардонанд. гузориши Дилшод Раҳмонзода ва Садриддин Иброҳимзода аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоъоти ахбор. имрӯзҳо дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд зиёда аз 30 000 ҳунарманд ба истеҳсоли маҳсулоту маснуоти кори ҳунармандӣ машғуланд. давоми солҳои охир дар шаҳру ноҳияҳои вилоят марказҳои ҳунаромӯзӣ ташкил гардида пешниҳоди имтиёзу сабукиҳо ба эҳё ва тақвияти ҳунарҳои мардумӣ заминаи воқеӣ гузошт. маълумоти бештар дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор. дар замони соҳиби истиқлолӣ бо ташаббусу ибтикори сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳунарҳои мардумӣ эҳё ва барои фаъолияти муназзами ҳунармандон тадбирҳои муҳиму зарурӣ амалӣ карда шуд ки яке аз намунаҳои барҷастаи он бунёд ва ташкили растаҳои ҳунармандӣ дар қалъаи таърихии Хуҷанд аст. иқдоми беназири роҳбари давлат боис ба он гашт ки ҳунармандон дар ин растаҳо ба кори худ машғул бошанд ва ҳам маҳсули ҳунари худро ба меҳмонону сайёҳони зиёде ки ба шаҳри Хуҷанд ва тамошои қалъаи муҳташами он меоянд барои намоиш гузошта тавонанд. маҳсулот ва маснуоти ҳунармандӣ асосан дар 8 ҳавлии қадимаи қалъаи Хуҷанд ки масоҳати ҳар кадоми он 601 заминро дар бар мегирад истеҳсол карда мешавад. дар ин ҳавлиҳо ҳунармандон асосан ба хаттотӣ, кундалнигорӣ, рассомӣ, наққошӣ, қолинбофӣ, сӯзанидӯзӣ, состарошӣ, заргарӣ, сангтарошӣ, оҳангарӣ ва атласу адрасбофӣ машғуланд. дар ин маҳалла якчанд ҳунарҳо сарҷам шуданд. ин ҳунари кулолгарӣ, ҳунари қолинбофӣ, сангтарошӣ, кортсозӣ ва ҳам сӯзанидӯзию дуредгарӣ ки ин як иқдоми нек аст, чунки ин ҳунарҳоро дар як ҷо сарҷам намудан боиси он мегардад ки ҳунармандон аз якдигар омӯзанд, бо ҳам маслиҳат кунанд, як намоишҳо ташкил кунанд, дар намоишҳои байналмилалӣ иштирок кунанд. мо дар ин ҷо меҳмононро қабул карда метавонем, дар ин ҷо мо озмунҳо гузаронда метавонем. ба ғайр аз ин маҳсулоти дар ин ҷо истеҳсол шуда дар мағозаҳое ки дар ҳамин маҷмӯи қалъаи Хуҷанд бунёд шудааст, ба истифода дода шудааст, дар он ҷо ба фурӯш гузошта метавонем ки ин ҳам як роҳи осон намудани фаъолияти ҳунармандон аст, чунки мо ба дигар ҷо давутоз намекунем то ин ки маҳсулоти худро ба фурӯш гузорем. ҳамин аз қалъа набаромада маҳсулоти мо ба фурӯш гузошта метавонем.
мавриди зикр аст ки имрӯзҳо дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд аз рӯи бештар аз 200 касбу ҳунарҳои мардумӣ маҳсулоти кори ҳунармандӣ истеҳсол карда мешавад ва дар минтақаҳо марказҳои ҳунаромӯзӣ ташкил гардида пешниҳоди имтиёзу сабукиҳо имконияти фаррохро барои рушди соҳа ба вуҷуд овард. маҳсулот ва маснуоте ки аз ҷониби ҳунармандон омода мешавад дар маҷмӯъ яке аз бахшҳои рушди соҳаи сайёҳӣ ба ҳисоб рафта ба вазъи иқтисодии ҳунармандон ва некуаҳволии мардум таъсири амиқ мегузорад. дар саҳифаи навбатӣ ҳамкоронамон шуморо бо хабарҳо аз хориҷи кишвар ошно месозанд. таваҷҷӯҳ намоед. дар моҳи дуюми зимистони соли 2026 ҳарорати ҳаво дар олмон якбора паст фаромад. тибқи иттилои обу ҳавошиносон ҳафтаи охир низ дар ин кишвар хунукии шадид дар назар аст. дар ҷануби кишвар ҳарорати ҳаво аз 10 то 15 дараҷа хунук шуда, дар дигар минтақаҳо аз 3 то 9 дараҷа хунукӣ имконпазир аст. бориши барф дар шимол бисёр буда, дар ҷануб ҳаво хушк боқӣ мемонад. бино ба иттилои агентии обу ҳавошиносии ин кишвар охири моҳи январ ва аввали феврал низ пастшавии ҳарорат пешбинӣ мешавад. бар асари тӯфони пурқувват дар қисми шимолу шарқии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико беш аз 9000 парвози хатсайрҳои ҳавоӣ ба вақти дигар гузаронида шуданд. тибқи иттилои хадамоти FlightAway тақрибан 900 парвоз пурра бекор шудааст. боришоти барф ва боронҳои яхбаста на танҳо сабаби ба таъхир ва ё бекор намудани парвозҳои ҳавоӣ гаштааст, балки равои автомобилҳоро низ дар роҳҳо мушкил сохтааст. дар штатҳои Нью-Йорк ва Нью-Ҷерси низ ҳолати фавқулодда эълон шудааст. бо вуҷуди ту андозаи суст шудани тӯфон, ҳукуматдорони маҳаллӣ сокинонро даъват мекунанд ки бесабаб аз сафарҳои дарозмуддат худдорӣ намоянд. дар қисми шимолии Индонезия сӯхтори шадид ҷони 16 нафарро бурда, боз 15 тани дигар ҷароҳат бардоштанд. дар ин бора шабакаи телевизионии КАЗ-24 хабар медиҳад. фоҷиа дар як бинои якқабатаи пиронсолон рух додааст. ба иттилои манбаъҳо аксари ҳалокшудагон натавонистанд мустақилона биноро тарк кунанд ва дар дохил дармонданд. осебдидагон бо ҷароҳатҳо ва баданҳои сӯхта ба беморхонаҳо интиқол дода шуда таҳти назорати табибон қарор доранд. оташ пурра хомӯш карда шудааст. мақомоти дахлдор таҳқиқи ҳодисаро оғоз намуданд. тибқи маълумоти пешакӣ сабаби эҳтимолии сӯхтор расиши ноқилҳои барқӣ гуфта мешавад. ҳамчунин ба полис лозим меояд ки барои муайян кардани шахсияти қурбониён аз хешовандони онҳо намунаҳои ДНК гирифта ҷасадҳоро шиносоӣ намояд. вобаста ба татбиқи ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати сабзу хуррамгардонии кӯчаву маҳал ва шафати роҳҳои автомобилгард дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ тадбирҳои ободониву ниҳолшинонӣ пайваста амалӣ карда мешавад. ин навбат бо ҷалби сокинони маҳаллӣ ва иштироки дигар кормандони ниҳодҳои дахлдор дар ноҳия ҳашари дастҷамъонаи ниҳолшинонӣ баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. дар заминаи тақвият бахшидани ободониву бунёдкориҳо ба муносибати истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ дар асоси нақшачорабиниҳои таҳия гардида бо шурӯъ гардидани мавсими ниҳолшинонӣ тадбирҳои ободониву созандагӣ ва сабзу хуррамгардонӣ бо вусъат ҷараён дорад. оғози иқдоми мазкур дар мавсими навбатии соли ҷорӣ дар ҳудуди ҷамоати деҳотӣ ба номи Саидқул Турдиев амалӣ гардид. бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, бахши ҳифзи муҳити зисти ноҳия ва дар ҳамбастагӣ бо саҳму ташаббуси сокинону соҳибкорон ҳашари дастҷамъонаи ниҳолшинонӣ дар деҳаи Сомониён баргузор шуд. дар заминаи рушди инфрасохтори сатҳи маҳал қаблан бо чунин ҳамдастии сокинон кӯчаҳои деҳот асфалтпӯш гардида, акнун сарсабзу хуррамгардонии шафати роҳҳо бо мароми баланди меҳнатӣ идома дорад. сокинон бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаи ҳукумати мамлакат ва дарки эҳсоси баланди ватандӯстӣ дар амалисозии чунин тадбирҳои ободонӣ якдилона саҳмгузорӣ карда истодаанд. мардуми деҳа бо сарбаландӣ ба ашари дастаҷамъонаи ниҳолшинонӣ баромада ин кори ободонии деҳаро ба сомон расонида истоданд. дар оянда ният дорем ки боз дигар кӯчаҳои деҳаро низ мисли ҳамин кӯча сарсабзу хуррам гардонем. тибқи иттилоъ дар мавсими ҷорӣ дар ноҳия баҳри кабудизоркунӣ 26 000 бех ниҳол аз ҷумла 10 000 сояафкан, 10 000 мевадиҳанда ва 6 000 бех ниҳолони ҳамешасабзу ороишӣ шинонида мешавад. чунин раванди фаъолияти меҳнатӣ ва саҳмгузориҳои сокинон ҳусни зоҳирии кӯчаву маҳаллаҳоро зиннати бештар мебахшад. ҳамзамон дар доираи татбиқи чунин ҳадафҳо тозанамоии заҳбуру заҳкашҳо низ дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Саидқул Турдиев бо маром ҷараён дорад.
طبق توصیه متخصصان در برابر انتخاب تخم‌های خوش‌صفت، آبمانی و رعایت سریوقتی دیگر قاعده‌های اگرotechniکی در حالت تازگی نگاه داشتن زهبور و زهکشان نیز یکی از مهمترین عامل تأمین فراوان حاصلی دانسته می‌شود. با نظر داشت آن که شغل اساسی ساکنان فعالیت دهقانی و رشد ساحه کشاورزی است، در این زمینه عملی سازی تدبیر مذکور با جلب تکنیک‌های ساحوی راه‌اندازی شده به جریان اجرای کارها سرعتی بیشتر رسانیده می‌شود. عالم ناصرزاده، خورشید نادرخان، ناحیه میر سعید علی حمدانی، اخبار. дастаи сорокампанияи душанбе барандаи медали тиллои суперлигаи футзали тоҷикистон гардид. таваҷҷӯҳ намоед. мавсими футбол дар мамлакат ҷанбаст гардид, вале бозиҳои футзал дар тоҷикистон идома доранд. дастаи сорокампанияи душанбе ки дар бозии панҷуми силсила ниҳоӣ тими сипари шаҳри хуҷандро мағлуб кард, бори шашум барандаи медали тиллои суперлигаи футзали тоҷикистон шуд. бозии панҷум ва ҳалкунанда рӯзи якшанбе 4 январ дар қасри варзиши шаҳри хуҷанд дорӣ гардид. замони асосии дидор бо ҳисоби мусови 1-1 ба поён расид. дар замони изофа 2 қисм 5 дақиқаӣ ҳисоб тағйир наёфт. аз рӯи силсила пеналти сорокампания бо натиҷаи 5-4 ғалаба кард. бозиҳои чорум ки 1 январ сурат гирифтанд бо ғалабаи сипар бо натиҷаи 3-2 хотима ёфт. ба ин тартиб дастаи сорокампания зери роҳбарии сармураббии пайрав воҳидов бори шашум ғолиби суперлигаи футзали тоҷикистон шуд. қаблан ин дастаҳо солҳои 2018, 2019, 2021, 2022, 2024 ва 2025 ба унвони чемпиони Тоҷикистон мушарраф шудааст. дастаи истиқлоли шаҳри Душанбе ки дар марҳилаи плей-офф дар ду бозӣ бар тими Амонатбанки шаҳри Душанбе ғалаба кард, барандаи медалҳои биринҷии суперлигаи футзали Тоҷикистон шуд. дар маросими ҷоизаспорӣ дар қасри варзиши шаҳри хуҷанд ба тими ғолиб сорокампана медалҳои тиллоҳ ва ҷоми мусобиқа спурда шуд. дастаи сипар бо медалҳои нуқра сарфароз гардиданд. ҳамакнун тими миллии футзали Тоҷикистон ба қисми финалии ҷоми Осиё 2026 ки аз 27 январ то 7 феврал дар Индонезия доир мегардад омодагӣ мебинанд. рақибони тими миллии Тоҷикистон дар гурӯҳи С дастаҳои мунтахаби Ҷопон, Узбекистон ва Австралия мебошанд. таркиби се гурӯҳи дигар чунин аст: гурӯҳи А Индонезия, Ироқ, Қирғизистон, Кореяи Ҷанубӣ; гурӯҳи Б Таиланд, Вьетнам, Кувейт, Лубнон; гурӯҳи Д Эрон, Афғонистон, Арабистони Саудӣ, Малайзия. дар асоси низомномаи ҷоми Осиё 2026 ду дастаи беҳтарин аз ҳар гурӯҳ ҷуфтҳои даври чорякниҳоиро ташкил карда муборизаро барои медалҳо идома хоҳанд дод. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоъоти ахбор. хайр саломат бошед.